ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба мора чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешраи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. дӯстони азиз, якумин эълони мо хонаи фурӯшии ҳастаи бардории назик қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Меҳрбахш. 12 сотиқ замини дӯстони азиз, 4 тарафи хона маҳкам дарвоза дорад. 10 дар хонаи дӯстони азиз марҳамат мекунем, медурем ба хона хулоса деэтажа, 10 дар хона. нархи хона дӯстони азиз 595 000 сомон мегӯяд. сета подвали дароз дорад, дарахтҳои мевадиҳанда дорад. хулоса иваз карда мешавад, бо ягон 3 ё 4 хонага дар шаҳри Ваҳдат бошад, иваз карда мешавад. бардорони азиз, нархиш бо маслиҳат, нархша хулоса 595 000 сомон мегӯяд ки бо савдои хуба мешавад. 3 дар хона, дар боло 3 хона, хулоса дар таҳт дета хона. бо диққат тамошо кунед дӯстони азиз. хулоса 4 тарафи хона маҳкам, оби светам дорад, дарахтҳои мевадиҳанда дорад, дар беҳтарин ҷой дӯстони азиз. десен хай агарочам ҳама чӣ кордагай. нархи хона 595 000 сомон ки бо савдои хуб ҳам дорад. номерҳои дастишон, номерҳои ватсапшон дӯстон, мондагай марҳамат кунед, занг бизанед, маълумоти бештари хона аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш мекунем дар канал подписатсия кунед, лайкҳоро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии мост. дӯстони азиз, эълони навбати мо вагони фурӯшӣ аст, яъне ки ҷое ки тест тайёр мекунӣ, ҷои шаврмапазӣ ё ин ки ҷои ходок тайёркунӣ дар беҳтарин ҳолат аст. қарор дорад дар ноҳияи Данғара, кӯчаи Қарабоевич мегӯянд. нархша 25 000 сомон мегӯяд ки бо савдои хуб ҳам дорад. марҳамат кунед дӯстони азиз, ба дурони ҳамин вагон медурем дар ҷои хуб, дар ҷои беҳтарин. 4 тарафаш хулоса дар беҳтарин ҳолат дӯстони азиз, вагон дар ҳолати хуб дар ноҳияи Данғара. нархаш 25 000 сомон ки бо савдои хуб ҳам дорад. касоне ки дӯстони азиз аз номи канали мо гап занад, иншоалло муомилаи хуб ҳам дорад. номерҳои ватсапшон мондагаи плюс 990 907 22 59 95. номерҳои ватсаби соҳибшон дӯстони азиз. десен хай дар киҷо дар дарони қишлоқ аст. кадме ки вагон хадрӣ бошед, мисол кадме ки пул дорад, 25 000 сомон боз аз номи канали мо гап занад, арзони хуб ҳам мешавад. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, эълони навбати мо хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар ноҳияи восеъ, ҷамоати Худоёр. 4 дар хона ҳай, 8 сотиқ замини дӯстони азиз. дидесен хат 4 тарафи хона бо семиблок маҳкам кардагай, 8 сотиқ замин. қарор дорад дар ноҳияи восеъ. нархша 195 000 сомон мегӯяд. криша часпондагай дар треза дора. хулоса кам тараки дига хатам ремонтш мекунед, халос бардон азиз.
шикатурш ҳам кардагӣ дидесен хай дар чӣ ҳолате дарон берун ҳамаш сёмка кардагӣ баҳри шумо фақат подписчиков дастгирӣ кунед иншоалло ки дастгирӣ шумо пешаи мостай 988 43 43 45 номерҳои соҳибшанд занг мезанед маълумоти бештари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед дӯстони азиз эълони навбатии мо хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар ноҳияи қумсангир 4 долина дар хона кардагӣ бо хишти лои бардоштагӣ хонаи пастак криша часпондагӣ дар ноҳияи қумсангир 4 долина дар хона 12 сотиқа замина нарша срошни пул дар корай 50 000 сомонӣ дӯстони азиз марҳамат дӯстон занг мезанед маълумоти бештари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед шеърбачаҳо агар шумо чунин хонаҳо дошта бошед хона ё ин ки замин мошин квартирае ки дорад барои реклама кардан номерҳои мо 906 095 56 86 ба ҳамин рақам муроҷиат кунед иншоалло ки мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем ва касоне ки блогер шидан мехоҳед дар сомонаи ютуб мисол ягон контент дошта бошед мо каналҳои фурӯшӣ дорем дӯстони азиз каналҳои фурӯшӣ дорем аз 600 подписчик то 6-7 ҳазор подписчика дорем марҳамат дар ватсап муроҷиат кунед дӯстони азиз хонаи навбатии мо қарор дорад дар шаҳри бохтар аз тарафи аз бозори ҳодишариф 3 километр дур мебошад 5 дар хонаҳай 4 тарафи хона маҳкам дарвоза дорад 10 сотиқа замин ремонтҳои замонавӣ чолиёб ҳам дорад барои ангура дӯстони азиз оби свет нархи хонара 600 000 сомонӣ мега марҳамат кунед кадоме ки аз шаҳри бохтар аз тарафи ҳодишариф хонахар бошед ана 5 дар хона 10 сотиқ замин бо ремонтҳои замонавӣ евроремонт ҳолаташ хуб кадоме ки дӯстони азиз хабар ани бошад телефона бароитон 35 53 44 05 занг мезанед маълумоти бештари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед ина шеърбачаҳо кадоме ки аз шаҳри душанбе хонаи арзон кофтеса боша марҳамат кунед хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе кӯчаи ҷангалакш мегӯянд 3 дар хонаи 6 сотиқи замин 4 тарафи хона маҳкам хона хулоса деэтажаи дар яким этажаш 3 хона кухонӣ душ туалет ҳам дорад дар дуюм этажа хулоса дӯстони азиз метавонед худтон 3 хона карда барои зиндагӣ карданам 3 дар хона 6 сотиқи замин хулоса дарунша дидесен чӣ хел ремонтҳои замонавӣ нархи хонара 420 000 сомон мега дастрошни фурӯхтан дар кора бениҳоят арзон мондаги дӯстони азиз марҳамат кунед шаҳри душанбе кӯчаи ҷангалак нархи хонара 420 000 сомон телефони барои тамос 711 22 22 01 номери ватсапаш занг мезанед маълумоти бештари хонаро аз худашон дастрас кунед то видеои оянда дӯстон дар паноҳи аллоҳ бошед дастгиришон пешаи мост худованд меҳрубон нигоҳбонтон бошад.